салому алайкум дӯстон. Чӣ гуне ки мебинед дар навори гирифта шудааму ва ин хонаи бародаре ки бобои Ҳусейн мегуфтем инҷа қатъи мо кор мекардем якҷо сӯхтор ба вуҷуд омад ва хонае ки сӯхтор шуда буд ва дар паҳлӯи ин хона ва ду хонаи ҳамсоягонаш буд ки зарари молӣ расонида шуд. Ва дӯстон, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки биёед дастаҷамона дар ин кори хайр кӯмаки худро мерасонед ва зуррас ба тавоноӣ пулӣ ва ё молӣ ва ё ки паҳн кардани видео ва ба ҳар роҳе ки набошад. Пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васалам фармудаанд, касе ки ба кори хайр ва некӣ роҳнамоӣ кунад, подоши монанди шахси анҷомдиҳандаи он дорад. Бародар, ҳақиқат ман худам медонам ки бародар дар чӣ вазъият қарор дорад ва чуноне ки мебинед ба кӯмак ниёз дорад. Дӯстони азиз, агар хоҳед бохабар шудан аз вазъияти ин бародар, бо рақамҳои дар зери навор буда зан занед ва инчунин корти бонкии Душанбесити пайвастшудагӣ аст ба номи Фахилов Ҳусейн мебошад. Ва мехостам барои ин бародар изҳои ҳамдардии худам баён кунам. имрӯз бархе аз ҳамватанони мо бар асари сӯхтори хона ва дороии худро аз даст додаанд. аз Аллоҳи меҳрабон барои онҳо сабри ҷамил, раҳмат ва ҷуброни беҳтарин металабем. Аллоҳ ҳамаи мусибатдидагонро мададгор бошад. Аллоҳумма аҷирҳум фи мусибатиҳим вахлуф лаҳум хайран минҳо. Эй Аллоҳ, бар онҳо дар ин мусибат аҷр деҳ ва барояшон беҳтар аз онро иваз гардон. монда набоше барори кор. Сази авдвасетен